ин нонвойхона то чанд вақт пеш боз буд ва ба садҳо нафар аз мардуми шаҳр нон мефурӯхт. вале ҳоло барои он баста аст ки иҷоза надорад барои тафсондани танӯраш аз нерӯи барқ истифода барад. шаҳрдории Душанбе амр додааст ки барои таъмини аҳолӣ ба нерӯи барқ нонвойхонаҳои барқӣ кор накунанд. дар ҳудуди шаҳри Душанбе 202 хоб адад нонвойхона мавҷуд аст. аз ин 111 ададашро мо хомӯш кардем, 86 адади дигараш ба дигар намуди сӯзишворӣ гузаштаганд, боқимонда нонвойхонаҳо айни замон фаъолият надоранд. ин сабаби он мешавад ки ба сокинон имконияти додани қувваи барқ хуб бештар мешавад. таҷриба нишон дод ки хомӯшкунии қувваи барқ дар нонвойхонаҳо ва ба дигар намуди сӯзишворӣ гузаштани онҳо хоб дар шаҳри Душанбе истифодаварии қувваи барқ 1.1 маротиба хоб камтар шуд. масъулони нонвойхонаҳо интихоб доранд. метавонанд бо ангишту ҳезум гузаранд, вале ба гуфтаи худашон мумкин аст нонашон қиммат шавад ва мардум ҳам ба наздашон наоянд. сабаби дигар таъсири бади ангишт ба сиҳати нонвой будааст. свет хубтар аст, ба ангишт хел вазнинтар айда, саломатида залал дора. кораш мушкил не, саломатида камтар залал дора. ба саломати шумо ё масалан одамоти нон да саломати мо баръакси интизорот қатъи кори нонвойхонаҳои барқӣ ва ба сӯзишвории маъмулӣ гузаштани баъзе аз онҳо зоҳиран ба қимати нон таъсири зиёд нагузоштааст. не нон қимат нашуда, нон арзон дадем нархидаш. масалан нисбат ба як ҳафта ду ҳафта пеш не ам нон қимат накардем ака. ам хеле нон ба ам 3 сомон мехӯрад, 3 сом нарх баланд накардем. маълум нест ки нонвойхонаҳои баста дар оянда сабаби боло рафтани нони ба истилоҳ бозорӣ мешаванд ё не, аммо мақомот мегӯянд корхонаҳои бузурги нонпазии барқии Душанбе қодир ба таъмини тамоми аҳолӣ ба нон ҳастанд. аммо соҳибони нонвойхонаҳои басташуда бояд то замони гармӣ мунтазир монанд ва манбаи дигаре барои таъмини хонавода ба нон пайдо кунанд.